дар муқобили терроризм, экстремизм, сепаратизм, ҷангҳои иттилоотӣ ва бозиҳои геополитикии акторҳои сиёсати байналхалқӣ аз ватандӯстӣ дида мо чизи дигареро дида наметавонем. мо имрӯз ҷавонони даврони соҳибистиқлол ба ин ҷавононе ки дар ин толор нишастаанд муроҷиат карда мегӯем ки мо бояд ҷавонон ҳамеша ҳисси баланди ватандӯстӣ, худшиносии миллӣ, ифтихори миллӣ дошта бошем. мо бояд ба монанди ниёгонамон дар ободӣ, дар озодӣ ва дар пешравии давлату ҳукуматамон ҷидду ҷаҳд намоем. мо ҳеҷ гоҳ бояд фаромӯш накунем ки тоҷик ҳастем, як замин, як забон, як миллат дорем ки ном онро Тоҷикистон аст.